ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии Пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷараёни сафари навбатии корӣ ба шаҳри Панҷакент, раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода асосан ҷиҳати амалисозии дастури супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди кишоварзӣ, истифодаи замин, гирифтани ду ҳосил, захираи маводи хӯрокворӣ барои ҳар хонаводаҳо, таъмини либоси мактабӣ, мустаҳкам намудани соҳили дарёи Зарафшон ва дигар масъалаҳои мубрам роҳбарони масъулро вазифагузорӣ намуд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳру деҳоти Панҷакент боздиди корӣ анҷом доданд. Раиси шаҳри Панҷакент ва дигар шахсони расмӣ раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзодаро дар даромадгоҳи шаҳри Панҷакент истиқбол гирифтанд. Раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар мавзеи дашти Қозӣ бо роҳбарияти ҷамоати деҳотиёрӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сокинони ин ҷамоат суҳбати самимӣ анҷом дода, онҳоро барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, истифодаи мақсадноки замин, гирифтани ду ҳосил, захираи маҳсулоти кишоварзӣ барои ҳар як хонавода, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ҳидоят намуданд. дар ҷамоати деҳоти Соҷина раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода бо ҳамроҳии раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Зоҳириддин шинос гардида, саҳмдорони онро барои саривақт ҷамъоварӣ намудани ҳосил, истифодаи самараноки обу замин, таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ вазифадор намуданд. дар доираи сафар роҳбари вилоят собиқадарони меҳнат Абдураӯф Зиёев, Ҳанифа Шарипова ва Бобораҷаб Бобоевро аёдат намуда, ба аёдатшудагон тӯҳфаҳои худро расонид. зимни аёдат раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои истифодаи мақсадноки обу замин, захираи маҳсулот барои зимистон, истифодаи таҷрибаи ин шаҳрвандон аз тарафи дигар сокинони ҷамоат ва шаҳр тавсияҳои судманд доданд. раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Соҷина маркази ташхисиву табобатии мадади қаҳориёнро мавриди истифода қарор доданд. дар маросими ба истифодадиҳии иншооти тиббӣ раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва рушди соҳаи тандурустӣ ёдовар шуда таъкид намуданд, ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ соҳаи тибби хусусӣ низ рушд карда, сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маротиб беҳтар шудааст. маркази ташхисиву табобатии мадади қаҳориён дар деҳаи Соҷинаи деҳоти Соҷина ҷойгир буда барои табобати бемориҳои неврологӣ пешбинӣ шудааст ва дорои 15 кад мебошад. бинои марказ аз ду ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум шӯъбаи қабули беморон ва ташхисгоҳ ҷой гирифта, дар ошёнаи дуюм барои ҷойи хоби беморон шароитҳо муҳайё шудааст. зимни сафари корӣ ба шаҳру деҳоти Панҷакент раиси вилояти Суғд бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеъҳои хатарноки дарёи Зарафшон шинос гардида, дар назди роҳбарони масъул ҷиҳати саривақт анҷом додани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ супоришҳои мушаххас дод. дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент раиси вилояти Суғд бо фаъолияти корхонаи муштараки Зарафшон шинос гардида, ба бунёди коргоҳҳои нави коркарди маъданҳои зеризаминӣ дар самти эълон шудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат, роҳбарияти ин корхонаро ба иҷрои тадбирҳои созанда даъват кард. ҳамчунин раиси вилояти Суғд бо намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан шинос гардида, бо парвариши картошка, шоле ва дигар зироатҳои хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатро дидан намуд ва маслиҳатҳои муфид дод. раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент маркази хизматрасонӣ ва истироҳатгоҳи беш аз 100 мавриди истифода қарор дод. маркази хизматрасониву истироҳатгоҳ бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида, дар он барои истироҳату фароғати меҳмонон 4 ҳавзи шиноварӣ, ҷойи омода намудани хӯрок ва айвонҳо барои истироҳат мавҷуд мебошад. дар марказ дар як вақт ба 200 нафар хизмат расонида шуда, 10 нафар бо ҷойи кори мавсимӣ таъмин гардиданд. раиси вилоят бунёди иншоотро барои ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда, барои ташкили дурусти кор тавсияҳо дод. сипас дар маркази хизматрасонӣ
расонӣ ва истироҳатгоҳи бешазор барои ятимони кӯл дастурхон ороста шуда ба онҳо либосу тӯҳфаҳо тақдим гардид. Пас аз ҷанбасти боздиди корӣ аз шаҳру деҳоти Панҷакент, мулоқоти раиси вилояти Суғд бо фаъолони шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор гардид. Дар мулоқот вазъи иқтисодиву иҷтимоии шаҳр мавриди таҳлил қарор дода шуда, барои беҳтар намудани фаъолият ва баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум супоришҳо дода шуд. Зимни ҳисоботи худ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки дар 5 моҳи соли равон нақшаи буҷети давлатӣ 108.1% иҷро гардида ба буҷет 270 миллиону 226.4 ҳазор сомонӣ ворид шудааст. Тибқи иттилои раиси шаҳри Панҷакент дар 5 моҳи соли равон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар шаҳри Панҷакент ба 2 миллиарду 181 миллион сомонӣ расонида шуд ки 103.3%-ро ташкил медиҳад. Бо мақсади амалишавии яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар, таъмини амнияти озуқаворӣ дар 5 моҳи соли равон, ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 64 миллиону 222 сомониро ташкил дода, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 450 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. Раиси вилоят бо таҳлили вазъи соҳаҳо дар назди роҳбарияти шаҳр барои иҷрои саривақтии супоришҳои пешрои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иҷрои нақшаи андозҳо, фаъолсозии корхонаҳои бозистода, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли либоси мактабӣ, иҷрои нақшаи кишти зироатҳо, вусъати кишти такрорӣ, истифодаи самараноки замин, ҷамъоварии ҳосил, содироти маҳсулот, захираи кофии маводи хӯрока, омодагии ҳамаҷониба ба зимистонгузаронӣ, захираи маводи сӯзишворӣ дар иншооти соҳаҳои иҷтимоӣ вазифагузорӣ намуд. Гузоши Сабрина Акрам ва Вайс Милҷон Холов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо намояндагони шӯрои ҷумҳуриявии собиқадарони ҷангу меҳнат мулоқот доир намуд ва чун рамзи эҳтиром ба онҳо китоби ашъори устод Лоиқ Ширалиро тақдим намуд. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо намояндагони шӯрои ҷумҳуриявии собиқадарони ҷангу меҳнат ва дигар меҳмононе ки дар семинари сайёри шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ширкат варзиданд баргузор гардид. дар ин мулоқот намояндаи шӯрои ҷумҳуриявии собиқадарони ҷангу меҳнат Бекмурод Турсунов, намояндаи ин созмон Нозимҷон Фозилов ва муовини раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Душанбе Абдусаттор Ҷалилов ширкат варзиданд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба онҳо дар бораи фаъолияти шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент гузориши муфассал дод ва ҳамзамон таъкид намуд ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакент ҷиҳати фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ ва ҳамзамон зоҳир намудани ғамхорӣ нисбат ба собиқадарони ҷангу меҳнат таҳти назорати ҳамарӯза қарор дорад. намояндаи шӯрои ҷумҳуриявии собиқадарони ҷангу меҳнат Бекмурод Турсунов ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода барои таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намудан ҷиҳати фаъолияти шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ташкили семинари сайёр оид ба омӯзиши раисони ташкилотҳои ибтидоии шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнат арзи сипос кард ва изҳор намуд ки чунин ҳамкориҳо ҳамеша ба манфиати фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ хоҳад шуд. дар хотимаи ин мулоқот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба меҳмонон ҳамчун рамзи эҳтиром китобҳои ашъори устоди зиндаёд Лоиқ Ширалиро тақдим кард.
ساکنی دهه فانی جمعیت دهاتی موغیان یادگاری هودیف سال دوم است که از گرمخانه در صحن حولیش بنیاد نموده حاصل فراوان و درآمد خوب به دست می‌آورد. سال دوم است که از طرف ساکنی دهه فانی جماعت دهاتی موغیان یادگاری هودیف در نزد حولیش گرمخانه بنیاد شده است. در این گرمخانه الکی با درنگ حاصل خیلی فراوان به بار آورده در مغازه‌های دهه خریداران زیادی دارد. ساکن دهه یادگاری هودیف ضمن صحبت با ما اطلاع داد که اگر مردم مهنت کنند آنها میتوانند در تطبیق دستور و سفارش‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان جهت ثمراناب استفاده بردن زمین سهم خویش را گذارند. 2 سال شد. سال گذشته خیلی ناز بود. این سال با کمتر دیرتر که کردگی بودیم. با وجود همینم ماهای ایونا اولش ما سر شد حاضر فروخته استادیم. ماهای نویابر با دویم حاصله سرکار فروختن ممکن نه. چونکه اگر که من ماهای آگوست با اگر که این بودنینگه کاندیدو جوش با پمیدار شنونه باید دو ماه با علاقه ماهای نویابر با حاصل پمیدار داد. یعنی همین شرایط کوهستان موغیان دو حاصل گرفته میشود. میشود دو حاصل گرفته. میشود. هرنیک بگیرسته میشود. متخصص ساحه کشاورزی عبادالله مطیلوف با ما اظهار داشت که واقعا دیگر ساکنان جماعت دهاتی موغیان این اقدام را پیروی نمایند. آنها در سمت تامین بازار داخلی و همزمان به مراتب بهتر نمودن درآمد خانواده‌هایشان با کامیابی ها نائل می‌گردند. من همچنین متخصص گفتنه که این کاری که داملا با فرزندانشون کردن یکی از کارهای بهترین و از این زندگی که پر تامین کردن ممکنه. من از همین از روی گپ داملا سال گذشته 2 تن بودرین گرفتگی. من امسال خیلی سال دیگر کردم ممکنه بود 2 تن شود. و 2 تن اگر 8 هم فروشید بینید که 12,000 سوم میشود. 12,500 2000 سوم اگر خراجات کردن 10,000 سوم درآمد فایده میمونه. واقعا ساکن دهه فانی یادگاری هودیف با همراهی فرزندانش تصمیم گرفته است که میدان گرمخانه را زیاد نموده تا ماه آگوست برای شناندن پامیدار تیرماهی تدبیرهای مشخص را عملی می سازد و با این وسیله هم درآمد خوبی اولیوی به دست آورده مغازه های دیگه را با محصولات کشاورزی تامین می نماید. پنجکند یکی از منطقه‌های سیاحی تاجیکستان محسوب می‌یابد. جهتی بلند برداشتن سطح و صفت خدمت‌رسانی با سیاحان داخلی و خارجی در مهمانخانه پنجکند پلازا همایش آموزشی دایر گردید. از 28 ایون تا 2 ایول در شهر پنجکند семинар оид ба бренди маҳаллӣ ва пешбурди самтҳо доир гардид. این семинар با پیشنهاد لایحه تشبث سیاحی در جامعه اساسی یافته راه ابریشم، تأسیس رابطه‌های بین سیاحی در جامعه اساسی یافته دولت‌های آسیای میانه و بازار اروپا میباشد. هدف برگزاری семинар افزایش دادن سرمایه‌گذاری، رشد بخش خصوصی و مساعدت به دیورسیفیکاسیای اقتصادی توسط تحکیم توریسم در جامعه اساسی یافته که آن یکی از بخش‌های پتانسیلی برای هوسمندگردانی رشد فراگیر در تمام کشورهای آسیای میانه حسابیده می شود. برای نائل شدن به این هدفها و برگزاری семинар اکتد با همکاری با اساسیاسیای سطحی ملی توریسم در جامعه اساسی یافته و اساسیاسیای مبلغ‌گذاری خرد در قرغیزستان، تاجیکستان و ازبکستان سهم گذاشتند. Цель нашего мероприятия в городе Пенджикент – это оценить потребности местных сообществ в развитии туризма в городе Пенджикент и помочь представителям государственных органов власти, органов местного самоуправления, частного сектора и гражданских организаций создать общественный совет по развитию туризма в городе Пенджикент, выработать дорожную карту развития туризма в городе Пенджикент и посодействовать превращению Пенджикент в один из самых лучших регионов для продвижения и развития туризма в нашей стране и за ее пределами. семинар ба пурраги ройгон буда тӯли 5 рӯз давом кард ва зиёда аз 40 нафар иштирокдорон аз мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ, операторони сайёҳии маҳаллӣ, намояндагони меҳмонхонаҳо ва намояндагони ҳунарҳои миллӣ буданд.
лоиҳаи ташаббуси сайёҳӣ дар ҷомеаи асосёфтаи роҳи абрешин таъсиси робитаҳои байни сайёҳӣ дар ҷомеаи асосёфтаи давлатҳои осиёи миёна ва бозори Аврупо ба иштирокдорони худ роҳи мустақилона дарёфти сарчашма барои маблағгузориро нишон медиҳад. Тавре ки Дилшод Тағоимуродов, тренери ин лоиҳа ба мо гуфт, семинар дар 3 шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон Панҷакент, Лахш ва Мурғоб баргузор мегардад ва аввалин семинар дар шаҳри Панҷакент гузаштааст. Сабаб дар он будааст ки Панҷакент дорои потенсиалҳои зиёди сайёҳист, вале қисматҳои зиёди он истифода намешаванд. гузориши Солеҳ Нуралӣ. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиятиву хунободиро хоҳонем. Хайр.